Сафина манзуратон мегардонем дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. тавре иттилоъ дода будем рӯзи гузашта асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ дар шаҳри Теҳрони ҷумҳурии Исломии Эрон қарор доштанд. дар доираи ин сафар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарияти олии сиёсии ин кишвар мулоқоту суҳбатҳо анҷом дода дар маросими савганёткунии президенти навинтихоби ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Масъуди Пизишкиён иштирок варзиданд. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба шарҳи ҳамкасбони мо аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. 3 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар маросими савганёткунии президенти навинтихоби ҷумҳурии Исломии Эрон Масъуди Пизишкиён вориди шаҳри Теҳрон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Теҳрон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро намояндагони воломақом ва шахсони расмии ҷумҳурии Исломии Эрон самимона истиқбол гирифтанд. ба хотири пазироии меҳмони олимақом роҳрав бо қолини сурх густурда шуда аз ду канори он қаровули фахрӣ саф кашид. 3 июл дар шаҳри Теҳрон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин бо раиси маҷлиси шӯрои исломии Эрон Муҳаммад Боқири Қолибов мулоқот намуданд. дар вохӯри доир ба ҷанбаҳои мухталифи муносиботи дӯстӣ ва ҳамкории судбахши ду кишвари бародар гуфтугӯи судманд сурат гирифт. зикр гардид ки арзишҳои муштараки таърихиву фарҳангӣ ва тамаддунии ду кишвари ҳамзабон заминаи устувори муносиботи дуҷонибаро ташкил медиҳанд. зимнан аз раванди таҳкиму густариши робитаҳои парлумонӣ ва фаъолияти гурӯҳҳои дӯстии байниполармонӣ изҳори қаноат карда шуд. таъкид гардид ки робитаҳои мақомоти қонунгузор дар фароҳам овардани заминаи мусоид барои тавсеяи ҳамкорӣ дар бахшҳои мухталиф аз ҷумла иқтисоду тиҷорат нақши муҳим доранд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон идомаи муколамаи созандаи байнипарлумониро ба суди кор арзёбӣ намуда аз Муҳаммад Боқири Қолибов даъват намуданд ки ба Тоҷикистон дар фурсати барояшон муносиб ташриф биёранд. 3 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Масъуди Пизишкиён мулоқот намуданд. сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суҳбат муҳтарам Масъуди Пизишкиёнро ба муносибати оғози фаъолияташон ба ҳайси президенти ҷумҳурии Исломии Эрон табрику таҳният гуфта ба он кас хоҳони комёбиҳо шуданд. пешвои миллат ҳамчунин аз Масъуди Пизишкиён даъват намуданд ки дар фурсати барояшон муносиб ба Тоҷикистон бо боздиди расмӣ ташриф биёранд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори бовар намуданд ки кишварҳои мо дар асоси усулҳои ҳусни тафоҳум ва эҳтирому эътимоди ҳамдигар ҳамкорӣ барои ҷонибҳо судмандро минбаъд ҳам густариш хоҳанд дод. зимни суҳбат ҳарду ҷониб аз вазъи кунунии ҳамкории дуҷониба аз ҷумла дар бахшҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷорат, энергетика, саноат, ҳамлу нақл, кишоварзӣ ва тандурустӣ, илму маориф ва фарҳанг изҳори қаноатмандӣ карда таъкид доштанд ки ин раванди судбахш дар оянда низ бояд идома ёбад. ба андозаи 5 маротиб афзоиш ёфтани табодули мол ки таи солҳои ахир ба назар мерасад бозгӯй аз иқтидори бузурги ҳамкории иқтисодиву тиҷоратии ду кишвари бародар номида шуд. дар ин робита таъмини фаъолияти бештари комиссияи муштараки байни ҳукуматӣ ва истифодаи муассир аз кумитаи муштараки сармоягузорӣ ва шӯрои муштараки соҳибкорони ду кишвар зарур дониста шуд. ҳарду ҷониб ба густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои обу энергетика, нафту газ, технологияҳои муосир ва ҷалби сармоя ба ин самтҳо алоқамандӣ зоҳир намуданд. ҷониби мо ба истифодаи самараноки имконоти бандарҳои Бандар Аббос ва Чобаҳор барои ҳамлу нақли молу маҳсулоти Тоҷикистон изҳори манфиатдорӣ намуд. ҳарду ҷониб иқдоми лағви низоми раводидро барои рафтуомад миёни ду кишвар ба муҳлати то 30 рӯз рӯйдоди муҳим номида изҳори бовар намуданд ки он ба рушди сайёҳӣ ва умуман робитаҳои дуҷонибаи мардумони ду кишвар мусоидати фаъол хоҳад дошт. таҳкими ҳамкорӣ дар муборизаи муштарак бо таҳдиду хатарҳои муосир аз ҷумла терроризму экстремизм, қочоқи маводи мухаддир,
جنایت‌های سازمان یافته فراملی و کیبری نیز از موضوعهای مهمی صحبت بود. سران دو دولت همچنین دور به موضوعهای علاهیده بین‌المللی و منطقوی مورد توجه تبادل افکار انجام دادند. 3 ایول در دایره چهاربینی مربوط به مراسم سوگندیادکنی پرزیدنت تازه انتخاب جمهوری اسلامی ایران در شهر تهران اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با رهبر انقلاب جمهوری اسلامی ایران آیت الله سید علی خامنه‌ای ملاقات نمودند. در واخوری دایر به تحکیم و گسترش بیمیلان رابطه‌های دوستی و همکاری گوناگون جنبه تاجیکستان و ایران گفتگوی سودبخش صورت گرفت. سرور دولت تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برگزاری موفقانه انتخابات رئیس جمهوری ایران را بر رهبر انقلاب جمهوری اسلامی ایران تبریک و تهنیت گفته اظهار باور نمودند که جانب تاجیکستان در همکاری با حکومت نو ایران مناسبت‌های دو کشور را باز هم رشد خواهند داد. در ادامه صحبت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از مشترکات تاریخی و فرهنگی مردمان دوست و برادر دو کشور و علاقمندی جانبها به توسعه رابطه‌ها در روحیه حسن تفاهم، همیاری، احترام و اعتماد بین همدیگری یادآور شده عزم و اراده استوار جانب تاجیکستان را به ادامه این روند تاکید داشتند. با ابراز قناعتمندی از گسترش بیمیلان رابطه‌های سیاسی، اقتصادی و تجارتی و علمی و فرهنگی و خصوص طی سالهای اخیر هر دو جانب اظهار امید نمودند که این روند ثمره‌بخش من بعد هم ادامه خواهد داشت. در واخوری همچنین دایر به یک زمره مسائل بین‌المللی و منطقوی مورد توجه طرفین مبادله اندیشه صورت گرفت. در شهر تهران پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مراسم سوگندیادکنی پرزیدنت نوانتخاب جمهوری اسلامی ایران محترم مسعود پزشکیان اشتراک نمودند. برای اشتراک در این مراسم نمایندگان والامقام از نزدیک 80 کشور جهان از جمله یک قطار سران دولت‌ها، راهبران پارلمان‌ها و حکومت‌های کشورهای گوناگون، همچنین نمایندگان زیاد از سازمان‌های منطقوی و بین‌المللی به تهران تشریف آوردند. خاطررسان باید نمود که در انتخابات پیش از مهلت پرزیدنتی که در جمهوری اسلامی ایران برگزار گردیدند، پس از 2 دوره انتخاباتی مسعود پزشکیان به مقام پرزیدنت جمهوری اسلامی ایران انتخاب شد. 3 ایول مسعود پزشکیان ضمن مراسم سوگندیادکنی رسما به حیث پرزیدنت جمهوری اسلامی ایران به فعالیت شروع نمود. در агентии назорати маводи нашъоварӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозӣ оид ба пешгирии суистеъмоли маводи нашъадор баргузор гардид. дар ҷаласа ки бо ширкати роҳбарият ва аъзои шӯро доир шуд, муҳимтарин мавзӯъҳо вобаста ба масъалаи мавриди назар матраҳ гардид. ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозӣ оид ба пешгирии суистеъмоли маводи нашъадор таҳти раисии муовини раиси шӯро, директори агентии назорати маводи нашъоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Самад Зафар Тағоӣ баргузор гардид. дар ҷаласа аъзои шӯро намояндагони раёсатҳои дахлдори дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти вазорату идораҳои дахлдор, инчунин аъзои котиботи шӯро иштирок намуданд. ҷаласаро муовини раиси шӯро оғоз намуда доир ба иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бандҳои қарори шӯрои ҳамоҳангсозӣ оид ба пешгирии суистеъмоли маводи нашъадор ибрози ақида намуд. дар ҷаласа ҳисоботи аъзои шӯро муовини якуми вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар хусуси таъмини иҷрои талаботи стратегияи миллӣ оид ба назорати маводи нашъовар дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 шунида шуд. дар натиҷаи муҳокимаи масъалаҳои дар рӯзнома пешбинӣ гардида, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва вазорату идораҳои дахлдори ҷумҳурӣ муваззаф гардиданд ки ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ таъмин ва иҷро намудани талаботи стратегияи миллӣ оид ба назорати маводи нашъовар дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021
21/2003 در سمت مبارزه بر ضد معاملات غیرقانونی مواد نشه‌آور، نظارت معاملات واسطه‌های نشه‌دار، ماده‌های پسیخوتروپی و پرکورسورها، اینچنین پیشگیری نشه‌مندی تدبیرهای ضروری را راه‌اندازی نموده در کاهش دادن سطح نشه‌مندی سهم مناسب گذارند. соли ҷорӣ бар асари офати табиӣ дар ноҳияи Сангвор ба хоҷагии халқ хисороти зиёд ворид гардид. дар натиҷаи ин офат чандин манзили истиқоматии сокинон хароб шуд. бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тибқи нақша бунёди хонаҳои истиқоматӣ барои сокинони зарардида ҷараён дорад. рафти тадбирҳои сохтмонӣ дар ин иншоотро ҳамкорони мо дар гузориши худ пайгирӣ карданд. таваҷҷӯҳ намоед. ساکنان دهه 11 جماعت دهاتی طویل‌دره ناحیه سنگور که بر اثر آفت طبیعی ضرر دیده بودند، امروزها با دستگیری حکومت جمهوری بهر بنیاد نمودن منزل‌های استقامتی عائله‌های ضرر دیده کارهای برقرارکنی ادامه دارند. با سپارش حکومت جمهوری تاجیکستان برای رساندن کمک به عائله‌های ضرر دیده، مسائل ساختمانی دسترس گردیده بنیاد خانه‌های استقامتی برای 17 خواجگی ضرر دیده ادامه دارد. با تشبث دستور و سپارش‌های پیشوای معظم ملت جناب عالی در موضع خوجاپولود و ضرر دیدگان برای 86 عائله 11 گکتار و 53 ساتیخ زمین برای زمین‌های نزد اهالی جدا کرده شدند و آنها به 17 نفر طریق خوراپرتویی تقسیم کرده داده شدند. در میدان هر یک استقامت کننده در میدان 0 از 110 گکتاری وای کردند تقسیم کرده داده شدند و امروز خوشبختانه با دستگیری پیشوای معظم ملت حکومت جمهوری تاجیکستان تمام مسائل‌های ساختمانی دسترس ضرر دیدگان گردیدند و از 5 جماعت دهات هر روزه حشرهای دستجمعانه در اشتراک 150 تا 160 نفر هر روزه در سمت کارهای ساختمانی سفربر کردند. طبق دستور و سپارش‌ها نقشه داریم که در اول ماه سپتامبر منزل‌های استقامتی ساکنان ضرر دیده دهه 11 رو پررا ساخته به استفاده دهیم. تا امروز همه عائله‌های ضرر دیده با قطعه زمینی نزد حولگی تامین گردیدند. اهالی ضرر دیده در این روزهای برایشان وزدین که از کمک و دستگیری‌های سرور دولت برخوردار می‌گردند اظهار سپاس می‌نمایند. ما از همون روز اول همین حادثه شدن حکومت ناحیه سنگور با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان مخصوصاً جناب عالی تمام شرایط‌های چی را مهیا کردند، تمام کمک‌ها رسانده شده‌اند از جهت خوراک، از جهت مسائل ساختمانی. حاضر ساختمان دوام دارد. تمام تشکیلات‌های ناحیه را وابسته کرده‌اند برای کمک مردم ضرر دیده. همه تشکیلات‌های ناحیه سنگور حاضر عین زمان در ساختمان همین منزل زیستی همین جبریان. با مقصد هرچه زودتر به انجام رساندن کارهای ساختمانی امروزها از طرف اهالی و تشکیلات مؤسسه‌ها حشرهای دستجمعانه تشکیل کرده شده است. مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه در همکاری با کمیته حالات فوق‌العاده و مدافع گرجدنی نزد حکومت جمهوری بهر به انجام رساندن بنیاد منزل‌های استقامتی تمام چاره‌های ضروری اندیشیده می‌شوند. либоси миллӣ ҷузъи муҳими фарҳанг буда маданияту маърифати миллат дар он таҷассум мегардад. аз ин рӯ занону духтарони тоҷикро мебояд ки ба анъанаҳои миллии либоспӯшӣ арҷ гузоранд ва аз тақлид ба фарҳанги бегона даст кашанд. зимнан пӯшидани либоси миллӣ шиддати воридшавии фарҳанги бегона ба ҷомеаро паст мекунад. ба ҳамин хотир дар сартосари мамлакат тадбирҳои оммафаҳмонӣ миёни аҳолӣ ҷараён доранд. тафсилоти бештар аз шаҳри Кӯлоб.
اوج گرفتن تمایل فرهنگ بگونه‌پرستی خصوصا از جانب زنان و دختران تاجیک خوف از بین رفتن ارزش‌های ملی را به میان آورد و در این سمت مغزشویان خارجی بیشتر از دین مبین اسلام استفاده کردند. گرچند نه همه زنان و دختران تاجیک به این روند داده شدند، ولی به نظر می‌رسد که اشخاص کلونده و دور از فرهنگ و مدنیت نه تنها لباس بیگانه به بر کردند، اینچنین ترغیبگری آن شدند. تاریخ گواه است که لباس ملی تاجیکی باستانی بوده از نسل به نسل تا زمان ما آمده رسیده است و در زمان دولتداری دیگر ملت‌ها نیز به آن ارج گذاشتند، اینچنین علمای دین مبین اسلام. айниго шариати ислом ҳамин ки як нафара аз либосаш қавмшам ваён кунӣ ҳеҷ ҷои вай нестай. барои ҳамин мо шумо ки дар либоси миллии худмона дорем, хусусан занону модаронамон, қарнҳо ҳаст ки ҳеҷ кас дар ин зид нест, не шариат, не уламои беҳтарине ки мо доштем. чаро ҳамин уламои мо ҳамин либоси миллии занони тоҷика то имрӯз ягонш эрод нагирад, барои он ки мутобиқ ба шариат аст. ҳазрати имом абу ҳанифара яке аз сарчашмаҳои мазҳабаш ҳамин урфу одати миллатҳост. масалан урфу одате ки мухолиф ба гуфтаҳои шариати ислом набоша. охе имом абу ҳанифа мегӯяд ки ҳамин мардуми мусулмони тоҷика бинин агар ҳамин урфу одати либоспӯшишон ба шариати ислом мухолиф набошад, шумо ҳамонро вай кардан бигиред. ҳамин аст ки ҳеҷ кас ба либоси зану модари тоҷик то имрӯз вай накард, эътироз накард ё ин ки касе мухолифам набаромад. барои ин ки мо шумо медонем ки он либосе ки модари тоҷик чӣ қадар кушод, чӣ қадар масалан остинҳои дароз, чӣ қадар ҳамун як рӯймоли калоне доштанд ки ҳамин худи нишон метаҳад ки шариат худаш ҳамияй. қуръон ҳамира гуфтестай, ҳадис ҳамира гуфтестай. ҳатто қуръону ҳадис ранг чӣ гуна духтанша не, мақсади мо пӯшидани пӯшондани ҳамин баданмон аст. بعضی گروه‌ها و اشخاص منفعت‌دار که می‌خواهند به استقلالیت دولتی تاجیکستان و صلح و ثبات ما خلل وارد نمایند، فرهنگ و مدنیت و عرف و عادت ما را نشان گرفتند و با برآمد از منبرها به سر و لباس عرف و عادت منطقه‌ها اشاره می‌کنند. اگر به صفحه‌های تاریخ نظر اندازیم، در یگان سرچشمه از نامحرمی لباس زنان و مادران تاجیک حرفی گفته نشده است. برعکس لباس تاجیکی را دیگر ملت‌ها قبول کردند و با بعضی تغییرات مال خود نمودند. این لباس جوابگوی رکن‌های اسلام است. عالمان دین مبین اسلام میگویند که در لباس زنان و مادران تاجیک شرم و حیا و تربیت نیز جای دارد. پیامبر کرام ملت پرست و نژاد پرست نبود، مثل که الحال همین خیل علت‌های نژاد پرستی هستند. و اگر سر لباس ملی صحبت کنیم، ما گفتیم که از همان لباس هایی که تقلید ما به لباس های ترکی یا عربی هست، همان لباس ملی ما اسلامی تر است اگر لباس رو هم اسلامی گویم. حالا که لباس اسلامی یا غیر اسلامی نمیشه، لباس به فرهنگ هر یک ملت و خلق تعلق دارد. سطر آن نیست که عرب ها میپوشیدند و ما باید با آن تقلید کنیم و هر ملت فرهنگ ملی خود را دارد. و اگر به همین معنی هم با مسئله وارد شویم، ببینید که لباس ملی ما حتی اسلامی تر از همان سطر و حجابی است که امروز آن زنان تقلیدکار ما میپوشند. از جانب دیگر لباس ملی نشانه فرهنگ و مدنیت هر یک خلق و ملت به شمار می رود. لباس ملی تاجیکی به حسن زنان و دختران زیبایی دیگر ضم می کند. زنان و مادران تاجیک را امروز در اکثر قطعه های عالم با این لباس می شناسند. وقتی که من در سفر روسیه بودم و بلاروسیه رفته بودم، در همه سفرها من با سر لباس ملی تاجیکی خودمون میگشتم در شهر. باور کنین مردم همو روس زبان میدیدن، هوس میکردن. یک حسن توجه مو سر لباس در تنه ما دیدن، یک حسن توجه داشتن نسبت همین لباس ملی ما. سر لباس معرفی کننده ملت ما، معرفی کننده دولت ما، فرهنگ ما می باشد. سالهای اخیر با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان هنرهای مردمی رشد میکند و شماره طراحانی که به دوخت لباسهای ملی مشغولند در حال افزایش است.
این هنرمندان با آموزش تاریخ و فرهنگ ملی لباس‌های آماده می‌سازند که معرفگر ملت تاجیک می‌باشند. ما زیاده از 20 سال می‌شود که به طراحی مشغول هستیم و هنرمندی و طراحی مشغول هستیم. در دوام این 20 سال ما خیلی شاگردان تربیت کرده ایم. من اصلا لباس‌های ملی آماده می‌سازم و در وقت دوختن لباس‌ها رکن‌های فرهنگ ملی را رعایت می‌نماییم. ما شکرانه از آن می‌کنیم که در سال‌های اخیر طلبات لباس‌های ملی خیلی زیاد شده است. در مؤسسه‌های تعلیمی و دانشگاه و دانشکده‌ها نمونه لباس‌های ملی توصیه‌ای آویزان کرده شده است و هر یک نورس و جوان می‌تواند طرحی برایش پسند را انتخاب کند و همان گونه لباس به بر نماید. دانشجویان ما در مؤسسه با لباس یگانه یعنی ببر میکنن، یگانه خیلت سفید ببر دارن. دایر لباس های توصیوی در محل و کوچه و شهر ما دستورالعمل لباس های توصیوی در هر یک فاکولته بیناهای مؤسسه آویزان کردگیم. یعنی لباس های توصیوی لباس ملی ببر می نمایند دختران. در جمهوری تاجیکستان لباس‌های ملی هر یک منطقه از هم فرق کننده و با ببر کردن آنها منسوبیت به منطقه معین می‌گردد. همزمان لباس ملی یگانه نشانه است که با پوشیدن آن ملت معرفی می‌گردد. در زمانی برخورد تمدن‌ها ما را ضرور است که زیرکی سیاسی را از دست نداده فرهنگ و مدنیت، دولت و ملت و استقلالیت و صلح و ثبات کشورمان را حفظ نماییم و لباس ملی یکی از جزءهای مهمترین تاجیکیت ما به شمار می‌رود. дар маркази рушди малакаҳои ноҳияи данғара бо ташаббуси маркази технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсияи вилояти хатлон дар мавзӯи натиҷаи рушди таҳсилоти рақамӣ дар вилояти хатлон аз дастовар то ҳалли мушкилот семинар машварати вилоятӣ баргузор гардид. дар ин ҳамоиш директорони марказҳои технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсияи назди шӯъбаи маорифи шаҳру ноҳияҳои вилоят, омӯзгорони фанни технологияи иттилоотӣ ва мушовирони фанни технологияи иттилоотии кабинетҳои фаннии шӯъбаҳои маориф иштирок намуданд. гузориши ҳамкорамон Салоҳиддин Неъматов дар ин мавзӯъ. натиҷаи рушди таҳсилоти рақамӣ дар вилояти хатлон аз дастовард то ҳалли мушкилот чунин унвон дошт семинар-машварати омӯзишие ки дар маркази рушди малакаҳои ноҳияи данғара баргузор гардид. ин ҳамоиш ки бо ташаббуси маркази технология информатсионӣ ва коммуникатсияи вилояти хатлон доир карда шуд, дар он директорони марказҳои технология иттилоотӣ ва коммуникатсияи назди шӯъбаи маорифи шаҳру ноҳияҳои вилоят, омӯзгорони фанни технологияи иттилоотӣ барҷаста ва мушовирони фанни технологияи иттилоотии кабинетҳои фаннии шӯъбаи маориф иштирок намуданд. қабули санадҳои меъёрии ҳуқуқии танзимкунандаи фаъолияти муассисаҳои таълимӣ дар даврони истиқлоли давлатӣ барои баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия дар ҳама зинаҳои таҳсилот ва беҳтар намудани шароити кори омӯзгорон мусоидати фаъол намудааст ки ин далели таваҷҷӯҳи хоссаи роҳбарияти олии кишвар ба соҳаи маориф мебошад. яке аз тадбирҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати ташаккули салоҳиятҳои омӯзгорону хонандагон дар таҳсилоти муосир ин қабули консепсияи гузариш ба таҳсилоти рақамӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2042 мебошад ки амалигардии он дар муассисаҳои таълимии кишвар ба тадриҷ ба мушоҳида мерасад. дар семинари доиму амалкунандаи маркази технологияи информатсионӣ ва коммуникатсияи вилояти хатлон ки пайваста дар шаҳру ноҳияҳои вилоят гузаронда мешавад, ҳадафи он комилан амалигардии консепсияи мазкур ва иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи барномаи ҷорӣ намудани технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2024-2028 мебошад. мақсади асосии баргузории семинар аз он иборат буд ки расониндани ёрии методӣ ба омӯзгорон дар сатҳи рушди технологияи муосир ва кормандони маркази технологияи иттилоотӣ ва мушовирони фанни технологияи иттилоотӣ мебошад. мо низ имрӯз дар мавзӯъҳои тартиби дурусти ҳуҷҷатгузорӣ дар марказҳо, расониндани ёрии методӣ доир ба барномаҳои таълимӣ фанни технологияи иттилоотӣ ба омӯзгорони фанни технологияи иттилоотӣ ва ҳамкории ҳамаҷонибаи маркази технологияи иттилоотӣ шӯъбаҳои маориф бо мушовирони фанни технологияи иттилоотиро дар нақша гирифта тӯли
3 соат доир ба ин мавзӯъ фармондариро гузарондем. Ёдовар мешавем ки ин гуна нақшачорабиниҳои мо дар семинарҳои доимамалкунандаи мо дарк шудагӣ аст ки давра ба давра дар шаҳр ноҳияҳои дигар низ гузаронида бо омӯзгорони шаҳр ноҳияҳои вилоят ҳамкории худро доимо ҷоноб менамоем. Дар қисмати музокироти ин ҳамоиш иштирокчиён андешаҳои худро ҷиҳати такмил додани маҳорати касбии омӯзгорони фанни технология иттилоотӣ баён намуда мубодилаи таҷриба намуданд. рафти семинар машварати дастурдиҳӣ омӯзгорон директорони марказҳои технология информатсионӣ доир ба ҳалли мушкилотҳо ва он фикру андешаҳое ки доштанд пешниҳод гардиданд ва аз тарафи муфассилин ба назар гирифта шуд. онҳо низ дар семинарҳо ва ҷамъовандҳои баъдина баррасӣ хоҳанд гардид ва мутмаини комил дорем ки бо амалӣ гардидани анамин ҳадафҳо ва бандҳои семинар машварате ки имрӯз дар ин ҷо баррасӣ гардид як такони ҷиддие дар самти технологияҳои иттилоотӣ дар соҳаи маорифи вилояти Хатмон ба амал меояд. баъд аз омӯзиши ин гуна семинар дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо ман боварӣ дорам ки корҳо ҷонок карда мешавад. дар ин самт пешравиҳои нав ба нав ба чашм мерасад. мо тамоми директорони марказҳои технологияи информатсионӣ ва коммуникатсияи вилояти Хатмон бо боварии комил ваъда метиҳем ки аз ин ҳам зиёд корҳои назаррас ва корҳои хеле хурд ба анҷом расонем. дар хотимаи ин семинар машварати вилоятӣ ба якчанд нафар иштирокчиёни фаъол ва омӯзгороне ки фаъолияташон назаррасанд бо сипосномаҳои маркази технологияи информатсионӣ ва коммуникатсияи вилояти Хатмон сарфароз гардонида шуданд. Салоиддин Неъматов, Маҳмудҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. идомаи барнома. дар нишасти хабарӣ оид ба натиҷаҳои фаъолият дар нимсолаи якуми соли 2024 роҳбарияти агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд ки имсол андозаи нафақаи беш аз 775 000 нафаре ки нафақаи суғуртавӣ меҳнатӣ ва иҷтимоӣ мегирифтанд мавриди индексатсия қарор гирифта, дар натиҷа андозаи миёнаи нафақаҳои мазкур 30% зиёд карда шуд. тавре дар нишаст зикр шуд, ин маблағҳо бо мақсади иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 9 январи соли 2024 дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи иҷтимоии аҳолӣ ва зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии кормандони ташкилоти буҷетӣ андозаи нафақа ва стипендия аз 1 июли имсол ҷудо гардида аз ҷониби агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ инчунин иловапулиҳо ба онҳо дар ҳаҷми 30% аз андозаи муқарраршудаашон индексатсия карда шуданд. иттилоъ дода шуд ки индексатсияи нафақаҳо пурра ба анҷом расида аз оғози моҳи июли имсол нафақа бо дар назардошти зиёдшавии онҳо пардохт шуда истодааст. мувофиқи иттилои роҳбарияти агентӣ суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа то 1 июли имсол дар ҷумҳурӣ 815 658 нафақагир зиндагӣ мекунанд. соли равон аз ҷониби комиссияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳолатҳои фавқулода 3 фармоиш қабул гардид ки мақсади он пешгирии офатҳои табиӣ ва кӯмак ба оилаҳои зарардида аз офатҳои табиӣ мебошад. дар ин хусус раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Рустам Назарзода имрӯз зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. зимни нишаст хабар дода шуд ки ҳамасола тибқи нақшаи кумита дар ҳамаи мавзеъҳои хавфнок корҳои пешгирикунанда вобаста ба офатҳои табиӣ анҷом дода мешаванд. тазаккур дода шуд ки шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон аз лиҳози офатҳои табиӣ яке аз минтақаҳои осебпазир ба шумор меравад. ҳамасола аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин минтақа масолиҳи сохтумонӣ ҷудо гардида корҳои соҳилбандӣ, рехтани тахтасангҳои оҳану бетонӣ дар ҷойҳои хавфнок ҷиҳати пешгирии зарари офатҳои табиӣ гузаронида мешавад. иттилоъ дода шуд ки бо вуҷуди анҷом додани корҳои пешгирикунанда имсол офатҳои табиӣ зиёд ба амал омаданд, аммо хисорот ва талафоти ҷонӣ даҳҳо маротиба кам ба назар расид. аз 15 апрел то охири моҳи май дар мамлакат 256 ҳолати хатарноки офатҳои табиӣ ба амал омада, дар натиҷа 15 нафар ҳолати фавтӣ сабт шуд. ин дар ҳолест ки
ин нишон дод соли 2023 51 ҳолат ба қайд гирифта шудааст. ба иттилои масъулин имсол аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои корҳои соҳилбандӣ, рехтани тахтасангҳои оҳану бетонӣ ва масолиҳи сохтмонӣ зиёда аз 19 миллион сомони маблағ ҷудо гардидааст. дар айни замон корҳо дар ин самт дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат идома дорад. яке аз масъалаҳои мубрам ва муҳим дар назди хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин ситонидани алимент ба ҳисоб меравад. дар нимсолаи аввали соли 2024 ба хадамот 5370 ҳуҷҷати иҷро оид ба ситонидани маблағи алимент ворид гардида, инчунин аз солҳои пешин дар маҷмӯъ 98693 адад санадҳои иҷро вобаста ба ситонидани алимент дар баррасии иҷроиёни хадамот қарор дорад. дар ин бора имрӯз зимни нишасти матбуотӣ сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барном Саидвализода хабар дод. ба иттилои мавсуф дар ин давра аз ҷониби иҷроиён ба манфиати модару кӯдак зиёда аз 21 миллион 425 515 сомони маблағи алимент ситонида шудааст ки назар ба ҳамин давраи соли гузашта 1 миллион 425 742 сомонӣ зиёд мебошад. бинобар ин барқасдона саркашӣ намудани қарздорон аз пардохти маблағи алимент нисбат ба 128 нафари онҳо тибқи талаботи моддаи 177 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз гардиданд. илова намуд сардори хадамоти иҷро. аз ҷумла дар давраи сипаригардида ба хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва воҳидҳои сохтории он вобаста ба масъалаи таъмини иҷрои санадҳои судӣ ва санадҳои дигари мақомоти давлатӣ 22053 мавод ва арзу муроҷиатҳо ворид гардидааст. иттилоъ дода шуд дар нишасти хабарӣ. дар 6 моҳи аввали соли 2024 бо мақсади пешгирӣ ва маҳдудкунии фаъолияти инҳисорӣ, рақобати бевиҷдонона ва ба роҳ мондани рақобати солим дар заминаи пешниҳоди субъектҳои хоҷагидор, нархномаи хизматрасонии бархе аз субъектҳо аз ҷумла истеҳсоли себент, маҳсулоти ширӣ, ташкили истироҳати тобистонҳои кӯдакону наврасон ва хизматрасонии алоқаи мобилӣ аз ҷониби хадамоти зидди инҳисорӣ баррасӣ ва ба мувофиқа расонида шудааст. дар ин давра аз ҷониби хадамот 70 адад нархномаи хизматрасониҳои пулакии муассисавию ташкилоти давлатӣ ва ғайридавлатӣ аз ҷумла 32 муассисаи тиббӣ ва 38 муассисаи олии таҳсилот, миёнаи касбӣ ва муассисаҳои илмӣ мавриди таҳлил қарор дода шуда ба мувофиқа расонида шуданд. дар ин бора имрӯз зимни нишасти матбуотӣ роҳбарияти хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба намояндагони васоити ахбори омма иттилоъ доданд. ҳамзамон дар ин давра дар ҷумҳурӣ истеҳсоли гандум дар ҳамаи категорияҳои хоҷагиҳо 601 000 тоннаро ташкил намуд. дар ин давра бозори воридоти шакар низ рақобатпазир буда, иштирокчиёни бозори молӣ 41 субъекти хоҷагидорро ташкил медиҳад ки ин нисбат ба соли 2023 14 субъекти хоҷагидор зиёд мебошад. иттилоъ доданд роҳбарияти хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба намояндагони васоити ахбори омма. дар нимсолаи якуми соли 2024 аз ҷониби маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар ниҳодҳои давлатӣ 160 гузориши таҳлилӣ, иттилоотию таҳлилӣ пешниҳод гардидааст. ҳамчунин дар ин 6 моҳа роҳбарият ва мутахассисони марказ дар фаъолияти 10 гурӯҳи кории ҳукуматӣ байни идоравӣ ва ҷамъиятӣ доир ба масъалаҳои мушаххас иштироки фаъол карданд. ҳангоми иштирок дар ин гурӯҳҳо коршиносони марказ мунтазам пешниҳодҳои худро вобаста ба дарёфти роҳҳои самараноки татбиқи ҳадафҳои дар ин барномаю стратегияҳо гузошташуда манзури масъулин гардониданд. ин нуктаро Хайриддин Усмонзода, директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз зимни нишасти хабарӣ баён дошт. иттилоъ дода шуд ки маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо 26 марказҳои таҳлилӣ ва пажӯҳишии дигар давлатҳо аз ҷумла бо марказҳои тадқиқоти стратегии Русия, Қазоқистон, Чин, Ҳиндустон, Эрон, Ӯзбекистон, Озарбойҷон, Туркманистон, Кореяи Ҷанубӣ ва ғайра ҳамкориҳои самарабахш дорад.
ҳамин гуна зимни нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон доир ба фаъолияти олимону таҳлилгарон ва кормандони сохторҳои марказ дар самти иҷрои корҳои илмию таҳқиқотӣ, таҳияи гузоришҳои таҳлилӣ ва иттилоотию машваратӣ, ташкил ва баргузор намудани ҳамоишҳои илми амалӣ, ҳамкориҳо бо мақомоти давлатӣ ва ҳамкориҳои байналмилалӣ маълумот пешниҳод карда шуд. мавзӯи дигар. вилояти Хатлон аз ҷиҳати масоҳат яке аз калонтарин минтақаҳои аграрии ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта, хоҷагидоронаш дар таъмин намудани бозорҳои истеъмолии дохиливу хориҷи кишвар бо маҳсулоти кишоварзӣ саҳмгузор мебошанд. аз ҷониби дигар, олимону мутахассисони филиали институти зироаткорӣ низ барои ихтироъ ва таъминоти хоҷагиҳо бо тухмиҳои хушсифат фаъолияти худро равона карданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамон аз шаҳри Бухтар. филиали институти зироаткорӣ дар шаҳри Бухтари вилояти Хатлон дар ихтиёри худ 237 гектар замини корами обӣ дошта, самти аслии фаъолияташ ба офаридани навъҳои нави тухмии маҳинахт, миёнанахт ва маҳсулотҳои гуногуни тухмии зироатҳо равона гардидааст. ба иттилои масъулини соҳа, дар майдони беш аз 90 гектар навъҳои гуногуни пахтаи дохиливу хориҷӣ аз ҷумла маҳинахт, нодир, бухоро, флора, туркӣ, амрикоӣ, изроилӣ ва ғайра барои истеҳсоли навъҳои нави тухмӣ парвариш шуда истодааст, ки дар он 18 нафар ходимони илмӣ ва 4 нафар номзадони илм фаъолият менамоянд. 8 нави пахтаи маъинахати қитъаи намоишӣ ташкил кардаги мо дар ин қитъаҳо навъҳои ҳам ватанию ҳам хориҷӣ киш намудаги, барои ин ки солҳои охир дар вилоят беҳад навъҳои хориҷӣ зиёд шудаги, ин навъҳо аз санҷиш нагузашта ба деҳқонҳо дастрас мешавад. деҳқонҳо киш намуда ҳосилаш кам шуд, сонапартои бисёр шуд гуфта муроҷиат мекунанд. барои ҳамин мо ба ин мақсад ҳамин қитъаи намоиша ташкил карда ба деҳқонон нишон додаем ки кадом навъое ки ба минтақаи мо мутобиқ аст, ба хоки мо, ба иқлими мо мутобиқ аст, ҳамин навъҳоя мо ба деҳқонон пешниҳод менамоем. 18 нави пахтаи хориҷӣ ворид кардаги мо, 18 нави. ғайр аз ин мо бо институти пахтаи Хитой ҳамкорӣ дорем. мо ва ёқати мо имсол 48 нави пахтаи Хитои оварда пеш намуда муқоиса карда истодем ки навъҳои ватани худамон нисбат ба навъҳои хориҷа бартарӣ дорад. ҳамзамон дар ин қитъа 1 гектар замин барои истеҳсоли тухмии нав ҷудо гардидааст, ки дар он бо истифода аз 2 нави пахта дар натиҷаи ҷуфтикунонӣ навъи нави пахта истеҳсол мешавад. истеҳсоли тухмии нав роҳу воситаҳои махсус дошта, парваришаш нисбат ба навъҳои пахта нозуктар аст. табре мутахассисон иброз медоранд, баъд аз истеҳсол гардидани тухмии нав онро ба қитъаҳои махсус равона месозанд, ки дар он ҷо аз 9 то 12 сол ҳифзу парвариш ёфта, ҳамчун як нави тухмӣ бо сертификат эътироф карда мешавад. дар вилоят зиёд аз 40 хоҷагӯи тухмипарварӣ фаъолият менамояд, ки самти асосии онҳо тайёр намудани тухмӣ ва таъмин намудани хоҷагӯи деҳқонӣ мебошад. барои ҳамин хоҷагӯи тухмипарварӣ бояд кори тухмипарвария дуруст бароҳа монда ба дастурамали тухмипарварӣ кор кардан лозим аст. ба хоҷагӯи тухмипарварӣ олимони филиал вақте ки нав офарида мебуроранд, ба хоҷагӯи тухмипарварӣ пешниҳод мекунанд. аввало 1200 оилаи аз ҳамун нав таъмин менамояд ва хоҷагӯи тухмипарварӣ бояд дар ҳамин қитъаҳое ки чӣ хеле ман гуфтам зиёд карда хоҷагӯи деҳқония бо тухмиҳо таъмин намояд. масалан нави бухорои ӯзбекистон ба нави дӯстии нави тоҷикистони худамон, ёки нави делтапай 5111 америкоӣ ба лодиси нави Туркия бодор карда шуда, ҳамин нави нав офарида мешавад. филиали мазкур дорои омӯзишгоҳи ташхисии технологии нахи пахтаи худ буда, дар он бо роҳу усулҳои махсус навъҳои пахта, дарозии нах ва ҳаҷм аз тарафи мутахассисон муайян карда мешавад. омӯзишгоҳ ҳарчанд хурд бошад ҳам бо истифода аз таҷҳизотҳои махсус метавон навъҳои пахтаро муайян намуда, баъдан ба омӯзишгоҳҳои ҷумҳуриявӣ барои таҳқиқот ирсол кард. дар ин ҷо дарозии нах, баромади нах, қувваи кандашаи нах, қувваи дарозии кандашавии нах ва рақами метрикии пахта, нахи пахта муайян карда мешавад. мо 2 шӯъбаи селексияи пахта дорем, селексияи пахтаи маҳинах ва миёнанах. дар ин шӯъбаҳо қитъаҳои санҷиши васеъ
ва санҷиши озмунӣ доранд. Аз ҳамонҷо мо нархи пахта мегирем. Ин давраи ниҳоии охирини корҳои селексионӣ ҳисоб мешавад. Дар ҳаминҷо пахта шакл мегирад, нав мешавад. дар ҳамин вақте ки ҳамин қитъаҳо буда мо нархи ҳамин пахтаҳо ташхис мегузаронем. баъди ташхиси мо ин навҳо беҳтаринаш ба навсанҷии давлатӣ супорда мешавад. ҳар як нахро аз пунбадонааш ҷудо мекунем. баъди пунбадонааш ҷудо кардан ҳамвори нахро месанҷем. ин асбоб виливедни доска ҳисоб мехӯрад. дар ин асбоб мо дарозии нахро месанҷем. ин як донаи пағаи пахта ҳисоб мехӯрад. мо ин пағаро омода карда дар доскаи виливедни ҷобагузорӣ мекунем. баъд дар ин доска қувваи дарозии нахро месанҷем. тарзи коркарди ин асбоб аз ҳамин хел кор иборат аст. мо онро барои ҳамвор кардани ҳар як нах омода мекунем. اطمینان کامل می‌رود که متخصصان ساحه برای رشد و استحصال نمودن پخته نوهای نو کارهای اگروتکنیکای کشور را باز هم خوبتر و بهتر برراه مانده با این اصول بازار داخلی و خارجی را با پخته نو و خوش‌صفت تامین خواهند کرد. گزارش محمد رضا شریف‌زاده طالب جان سیفا برای برنامه اطلاعاتی نوید از شهر باختر. خبرها از خارج کشور. یک قطار کشورهای منطقه اروپا را حرارت بلند هوای